курси доллар поён рафт. Акнун курси рубл боло мешавад. Ассалому алайкум дӯстони азиз. Рӯзи саиди ҷумъа муборак бошад. Имрӯз ҷумъа ҳаст 3 май. $100 баробар шид ба 998 сомону 49 дирам ва инчунин 100 евро баробар ба 1127 сомонӣ. бародарои азиз, хотири ин хушхабар дар видеоята лайк монед ва ба канали мо обуна шавед. раҳмат барои дастгирӣ. аз шумо худованд розӣ бошад. ва мегузарем ба курси рубл. 1000 рубли русӣ ба курси имрӯза ба 126 сомону 90 дирам баробар шид. умедворем ки бо поёншавии доллар рубл боло хоҳад шуд ва иншааллоҳ муҳоҷирон аз ин хушхабар хеле шод хоҳанд гардид. иншааллоҳ. салом дӯстон. санҷиши шиносномаи хориҷӣ яъне ки загранпаспорт барои шумо мушкил шудааст ва шумо наметавонед дар куҷо чӣ тавр бисанҷед. ва мо пеши роҳи ин мушкилии шуморо гирифтем. шумо акнун метавонед дар хона нишаста паспортҳои худро бисанҷед ва ҷавоби дурустро бигиред. танҳо бо тариқи ватсап ба ин бародар суҳбат кунед. ин бародар бар шумо чизе гуфт ҳамон корро бикунед. албатта ҷавоби пурра ва аниқ ба шумо равон мекунанд. ва имрӯзҳо ҳамаи корро ройгон намешавад кард, яъне ки инҳо ҳаққи корияшонро низ мегиранд. ба шумо барори кор.